боиси сарфарозӣ ва хушнудӣ мо халқи шарафманди тоҷикистон аст, ки ҳамасола дар фазои тантанавӣ ва сулҳу суботу якдилии кулли бошандагони ҷомеаи Тоҷикистон паёми Пешвои Муаззами Миллатро оид ба самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар дар маҷлиси якҷояи Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин ба кулли шаҳрвандони Тоҷикистон ироа мегардад. Ва мо бо интизориҳои зиёд ин паёмро мунтазир мегардем, зеро ин паём на танҳо як сухани ҳисоботии роҳбари давлат ба парлумон ва ҳамчунин ба кулли шаҳрвандон аст, балки ин ҳамчун як сухани ва ҳамчун як паёми умедбахши кулли ҷомеаи Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Зеро мо шоҳиди ҳол ҳастем ҳамасола, ки на танҳо аҳли зиё, на танҳо вакилони мардумӣ мунтазирии ин паёмро мекашанд, балки хурду калон, ҳатто наврасону пиронсолон ҳатто ин паёмро мунтазир мешаванд ва аз паёмадҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ воқиф мегарданд, аз нақшаҳои дар пеш истодаи ҳукумати мамлакат воқиф мегарданд, ки Пешвои Муаззами Миллат якояки онҳоро ёдовар мешавад, хотиррасон мекунад ва ба кулли ҷомеаи Тоҷикистон пешниҳод мекунад, ки мо бо кадом дастовардҳо дар тӯли солҳои қаблӣ муяссар гардидем ва чӣ нақшаҳои созандае дар пеши худ дорад. Хосатан имрӯз мо шоҳиди он гардем, ки Пешвои Муаззами Миллат дар паёми имсолааш кулли моро, хосатан аҳли маорифчиёнро ниҳоят шод гардонид, хушнуд гардонид аз он пешниҳоде, ки дар як фазои ғайричашмдошт 40% зиёд намудани музди маоши тамоми муассисаҳои буҷетиро, ки баланд бардоштанд, ҳамчунин нафақаву ва пардохтҳои суғуртавиро, ки зиёд намуданд, ин бори дигар илҳому умеду боварии ҷомеаи Тоҷикистонро ба ояндаи дурахшони ватан, ба сарсабзию шукуфоӣ, ба расидан ба як ҷомеаи мутамаддин боз ҳам зиёдтар ва мустаҳкамтар мегардонад.